дар доираи рақобатҳои даври 14-уми лигаи якуми чемпионати кишвар бошгоҳи ваҳдати ваҳдат меҳмони дастаи Шоҳмансури шаҳри Душанбе гардид. Дидори дастаҳо дар варзишгоҳи Локомотиви пойтахт доир гардида бо ҳисоби 2-0 ба суди футболбозони шаҳри ваҳдат поён ёфт. дар дақиқаи даҳуми пайти аввали нерӯсанҷӣ ҳамлавари дастаи ваҳдат Фирӯз Раҳматов ба задани гол даст ёфта ҳисобро кушод ва тимашро ба пеш баровард. қисми аввали дидор бо ҳамин натиҷа поён ёфт. дар дақиқаи 62-юми қисми дуюми нерӯсанҷӣ футболбози дигари шаҳри ваҳдат Фаридун Назруллоев бо як голи зебои худ ҳисобро 2-0 намуд. дар идомаи рақобат ҳарчанд меҳмонон талош намуданд то натиҷаро афзун намоянд, аммо дарвозабони дастаи Шоҳмансур бо маҳорати волояш зарбаҳои рақибро бартараф мекард. ин пирӯзӣ барои дастаи ваҳдат зери роҳбарии сармураббии нав дуюми ба ҳисоб меравад. ёдовар мешавем ки пас аз натиҷаҳои начандон хуби бошгоҳ роҳбарияти даста сармураббии тим Юсуф Абдуллоевро аз мақомаш барканор намуданд ва ба ҷои ӯ собиқ сармураббии дастаи Файзканди ноҳияи Восеъ Одил Каримовро ба симати сармураббии тим таъин намуданд. дар давоми бозӣ як 15-16 та момент карданд ки дарвозада гол бизананд, лекин ҳамиҷа нигоҳ накард буди шудаш 2 та гол заданд. мушкилиҳо ҳамин қадр ки камтарак ҳамин маблағ дар мушкилӣ дорем мозираҷдаю кам будани бозингаро ҳамин қадр мо мушкилӣ дорем ҳозир. дар даври 14-уми лигаи якуми Тоҷикистон оид ба футбол ин навбат дастаи Панҷшери ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ дар майдони худ бо тими Саройкамари ноҳияи Панҷ вохӯрданд. рақобати ин дастаҳо аз дақиқаҳои аввал то анҷоми бозӣ тезу тун ҷараён гирифт. ин бозӣ бар ҳисоби 4-3 ба фоидаи дастаи Панҷшер хотима ёфт. ҳамлавари тими мизбон Абдухалил Боронов таҳти рақами 10 ҳунарнамоӣ менамуд бозӣ хуб нишон дода ба дарвозаи меҳмонон 4 гол зад. ҳисоби бозӣ дар дақиқаҳои дуюм оғоз гардида баъд аз чанд лаҳзаи дигар боз ҳам ба ин бозингар муяссар шуд ки голи навбатиро занад. қисмати якуми бозӣ 2-0 ба анҷом расиду бозингарон ба танаффус баромаданд. дар қисмати дуюм бозӣ каме ранги дигар гирифт. ҳамин тавр футболбозони дастаи Саройкамари ноҳияи Панҷ низ фаъол гардида ба дарвозаи мизбонон гол заданд. бозӣ боз ҳам пуррақобат гардида футболбозони дастаи меҳмон маротибаи дуюм хати дарвозаи соҳибони майдонро рахна сохтанд. бо баробар шудани ҳисоб бозингарони ҳарду даста бо тамоми ҳастӣ кӯшиш намуданд ки бартариро ба даст оранд. дар рафти бозӣ давари марказӣ барои қоидавайронкунӣ аз ҳарду даста як нафариро бо корди сурх муҷозот намуда аз майдон берун кард. дар идома боз ҳам капитани дастаи Панҷшер Абдухалил Боронов 2 маротибаи дигар гол зада ҳисобро 4-2 намуд. ҳамин тариқ бозингарони дастаи меҳмон ба дарвозаи мизбонон ҳуҷумҳои пайдарпай намуда як голи ҷавобӣ заданд ва бо ҳамин бозӣ 4-3 ба фоидаи дастаи Панҷшери ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ ба анҷом расид. бачаҳо нағз тайёрӣ дида буданд. таи 2-3 рӯз буд ки мо нағз тайёрӣ дидем. аз сари оғози бозӣ дар дасти мо буд, нағз сар карданд. ҳисоб 2-0 ба фоидаи мо буд, лекин аз ҳисоби беадабӣ дарвозабонамон бозӣ камтар аз ҳисоби рӯҳонӣ бачаҳои мо шикаст хӯрданд, ҳисобро баробар карданд, ки бо боварӣ карда дар қисми дуюм биромаданд, бозиро ғалаба карданд. ма бачаҳо нағз бозӣ карданд, ҳамаро табрик мекунам. раҳмат дастаи Саройкамара мегӯям ки бозӣ хуб нишон доданд, оям нағз бозӣ карданд, бозӣ хеле душвор гузашт.